мегӯянд вақте ин марди қабрканро диданд ки аз дур гирья мекард, мардум дар тааҷҷуб афтод ва инҳо хостанд сабаби гирьяи онро бифаҳмад ва ба назди марди қабркан рафтанду пурсиданд. гуфтанд: эй мард, ту чаро гирья мекунӣ? Марди қабркан ҷавоб дод: ман дар як рӯз ду қабр кандам, бале, бар ба бари якдигар, аммо намедонистам ки дар ин ду қабр зану шавҳарро меоранд. худовандро бинед ки чӣ гуна худои меҳрабон ҳаст. ин зану шавҳарро дар зиндагиашон ҷудо карду, аммо дар як рӯз ду ҷаноза ва дар як вақт ин ҳардуро ба қабр гузошта истодаем. сериалҳо дар киноҳо монда бошад, ё дар китобҳо ва ё дар афсонаҳо. ба наздикӣ худам шоҳиди як чизе шудам, гуфта шурӯъ кард як марде. соли 2006 иди қурбон ба рӯзи 10 январ рост омад. зимистон аст, ҳавои сард, дар берун барф борида истодааст. як рӯз пеш аз иди қурбон, вақте барои намоз гузаронидан ободу тоза мекардем масҷидро, як хабаре расид ки фардо баъд аз намози идайн ду ҷанозае ҳаст. ҷанозаи як марду як занеро бояд ҷаноза кунем. бар мо муроҷиате шуд ки фардо баъд аз намози ид ҷанозаро мехонем. огоҳ бошед ки баъд аз ҷаноза ҳатман бояд ба қабристон равем. фақат касе чизеро фаромӯш накарда ояд, гуфта илтимос карданд. мегӯяд дар ҳақиқат берун бо барфи сафед пӯшонида одамони зиёд бениҳоят ҷамъ шуда буданд. пас аз намози ид намози ҷанозаро хондем. яктои онҳо мард буд, дигаре зан. ҳамин тавр аввал намози ид, баъди дуо кардан ба намози ҷаноза шурӯъ намудем. вақте ҷанозаро хондем, чизеро пай набурда будем. вақте ба қабристон ду тобутро бурдем. ҷамоати зиёде ки буд, гирьяҳои одамон бениҳоят баланд шуд. барои ором гардонидани одамоне ки гирья доштанд, то ки хаб кунанд, ором шаванд, гуфта аз ҷӯямон хестем, ба назди онҳо рафтем. сабаби гирья дар чист гуфта пурсем ки дар як вақту дар як рӯз амонатро ба хок супорида, дар як рӯзи хеле пурбаракат ҷанозаи ду нафар хонда ба қабристон оварда шудани ду майит, яъне марду зан, инҳо муқаддам зану шавҳарҳо буданд. 10 сол дар як мактаб хонда ба якдигар аҳду паймон карданд. баъд аз никоҳи суннатӣ гузаштанд. ба иродаи Аллоҳ таоло ки чандин солҳо дар байни онҳо фарзанд нашуданаш, бо сабаби ҷангу ҷанҷоли хешу таборон, ин ҳарду ҷудо шуда, баъдан ҳар рӯи онҳо оилаҳои нав бунёд карданд. пас аз ҷудо шудани якдигар низ доимо дар фикри ҳам буданд ва ҳамеша барои якдигар дуо мекарданд. бинед ки бо тақозои тақдир ҳарду дар як рӯз ҷонро ба ҳақ супоридаанд. зане ки вафот карда буд, пеш аз вафоташ ба фарзандҳояш васият карда буд ки баъди маргам ва фарзандҳояш низ ба васияти модар кардаро ба анҷом расониданд. дар ҳамин ҳолат мегӯяд як мардеро дидем ки чунон гирья мекард. ин мард марди қабркан буд. дар тааҷҷуб афтодем ва ба наздаш рафтем. гуфтем: эй мард, ту чаро гирья мекунӣ? сабаби гирьяи ту дар чист? ин марди қабркан ашк аз чашмонаш ҷорӣ шуда нақл кард: ҳеҷ касе бар ман нагуфтааст ки ду қабрро бар ба бари якдигар канда монам. зимистон ҳаст, барои душвор нашудан ба одамон. вақте ба ин марде ки вафот карда буд қабрро кандам, бо тасмим гирифтам ки боз як қабре канда омода кунам, то ки ягон шахсияте ки аз дунё гузарад ҳоҷат ба кандани қабр нашавад, гуфта ду қабри бар ба бари якдигар кандам. ман ҳеҷ фикр намекардам ки имрӯз зану шавҳари собиқ, яъне пешинаро дар як рӯз дар як макон дафн мекунанд. бинед, ин ҳарду бар ба бари якдигар хобанд. дидаму сахт ба ман таъсир кард, мегуфт гирьякунон. мегӯяд баъдан фикр кардам ва ба сукунат рафтем ва ба худ мегуфтам: бубин худоро, чӣ зоти меҳрабоне ҳаст. имрӯз мебинем зану шавҳарҳоро ки муддати тӯлонӣ аз ҳамдигар қаҳру ғазаб мекунанд. имрӯз мебинем занҳоеро ки бе иҷозати шавҳар ба чӣ корҳо даст мезананд. имрӯз мебинем баъзе мардҳое ки занҳо дар ин ҷову худшон сартону саргардон солҳо аз канори занҳо дур ҳастанд. бале,
امروز بسیاری از ما و شما سریال ها رو بسیار تماشا میکنیم و آن کینوهایی که آنها تیار میکنند نقش زن و شوهر را چنان بازی میکنند، باور کنید ما فکر میکنیم که زندگی من را به مانند زندگی آن همانها کنیم، اما در اصل ما خطای بزرگ میکنیم. خطای ما در چی هست؟ ای آدمانی که شما عشق را محبت را در کینوها میبینید، آن انسان هایی که نقش زن و شوهر را بازی میکنند آنها از حیات ما آدمان فیلم برداری میکنند. از حیات ما آدمان فیلم برداشته می شود، نه اینکه از فیلم ما حیات خود را بسازیم.